салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Мавсими нав бо маром идома дорад ва аз 4 даври доиршуда аллакай маълум шуда истодааст ки Барселона аз дастаи соли қабл буда ба кулли фарқ мекунад ва бо тарҳи наву равиши нави бозӣ кор гирифта истодааст. таҳти роҳбарии Ханси Флик бозингарон тез ҳаракат шудаанд ва назар ба даврони хави тӯб зуд ба хати ҳамла расонида мешавад ва прессинг бошад ба таври максималӣ расонида мешавад. маҳз ҳамин амалкардҳо ба он оварда расонид ки Барселона дирӯз дар хонаи худ Голборонро муқобили Валядолид ба қайд гирад. бале рақиб қавӣ набуд, вале ҳар як голи задашуда ва ғалаба дар роҳи қаҳрамонӣ лозим аст. сипос ба Ханси Флик барои фаъол шурӯъ кардани мавсим ва акнун даста ба истироҳат бо садрнишинӣ дар ҷадвали Ла Лига меравад. ин ғалаба тафовути имтиёзҳоро аз Реал Мадрид калонтар кард. ҳоло мадридиҳо дар ҷои панҷум бо касби 5 хол ҷойгир шудаанд. шоми имрӯз агар шогирдони Анчелоти муқобили Бетис имтиёз аз даст диҳанд, пас ин дарди сари калон барояшон мешавад. барои мо ҷолиб аст ки ин бозӣ бо кадом натиҷа хотима меёфта бошад. шумо бошад тамошои онро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар карда метавонед. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, дар аввалин ҳисоб пуркунӣ то 8000 сомони бонус бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. акнун мегузарем ба шарҳи рақобати дирӯзаи Барселона. каталониҳо дар Манжуик Валядолидро меҳмондорӣ карданд ва дастархони пур аз гол оростанд. аз ҳайати интихобкардаи Флик маълум буд ки бозӣ бештар ҳуҷумӣ мешавад. олмо имкон пайдо кард ки аз дақиқаҳои аввал ба майдон барояд ва поинтар аз Левандовски ҷойгир шуд ки тӯбро бо суръат ба пеш мебурд. нилнориҳо аллакай дар 25 дақиқаи аввал пешсафиро ба даст гирифтанд. нахуст Рафиня лаҷомро ба даст гирифта дар дақиқаи 20 ба голзанӣ даст ёфт. пас аз 4 дақиқа бошад Левандовски ҳам исми худро дар протокол бо гол сабт намуд. Валядолид гӯё идораашро аз даст дода буд. аз заифии рақибон истифода бурда, Кунде пеш аз ба танаффус баромадани бозингарон як голи дигар ҳам ба ҳисоби Дидор илова кард. дар статистика Барса як сару гардан аз Валядолид боло меистод ва дар нимаи дуюм идораи тӯб пурра дар дасти нилнориҳо буд. Рафиня қисми дуюмро ҳам бо голзанӣ шурӯъ намуд ва дар дақиқаи 64 аз бетартибӣ дар ҷаримагоҳ истифода бурда дарвозаи рақибро рахна кард. вале ӯ бо ин қаноатманд нашуду 6 дақиқа баъд паси Ямалро ҳам ба гол табдил дода хетрикро марбути номаш кард. баромади олӣ дар иҷрои ситораи бразилии Барселона. аз ин равиш Дани Олмо ҳам илҳом гирифт ва пеш аз иваз шуданаш голи дуюмашро бо пироҳанҳои Барселона ба самар расонид. Ферран Торрес ки Левандовскиро иваз намуд, ин навбат кораш омад кард то бо гол фарқ кунад. нақши ассисткорро бошад боз Рафиня гирифт. вохӯрӣ бо Валядолид бо ҳисоби аз калон ҳам калонтари 7-0 ба фоидаи Барселона анҷом ёфт. ҳамин тариқ каталониҳо дар 4 бозии аввали мавсим ғалаба намуда бо 12 имтиёз ба танаффуси бозиҳои байналмилалӣ мераванд. асос ин хурсандӣ, устуворӣ ва роҳияи қавӣ аз даст наравад ва муҳимтар аз он бошад ҷароҳат дар бозиҳои мунтахабҳо нашавад ки аллакай замину замони беморхонаҳои Барселонаро ҷароҳатбардоштаҳо гирифтаанд. ман атмосфераи хубро дар даста эҳсос мекунам. ҳамагӣ аз бозингарон дастгирӣ мекунанд. мо мисли як оила ҳастем ва ин хушҳолкунанда аст. вақте мухлисони хушҳол ва талоши бозингаронро ҳатто баъди голи ҳафтум мебинӣ, худро хушбахт ҳис мекунӣ. мухлисон аз ҳамин дастау бозӣ тарафдорӣ мекунанд. мо инҷо барои ҳама қувваро сарф кардан омадаем. хурсандам ки маро хариди беҳтарини равзанаи трансферӣ меноманд, вале ҳоло дар оғози кор қарор дорему мавсими тӯлонӣ дар пеш аст. ҳадафи ман натиҷаҳои мусбӣ оварда мухлисонро шод кардан мебошад. бале дӯстон, ғалабаи зебо ба қайд гирифта шуд, вале мо ҳоло дар оғози мавсим қарор дорему фориғболӣ дар ин марҳила тамоман лозим нест. пас аз танаффуси бозиҳои мунтахабҳо Барселона баромадҳои худро дар Лигаи Чемпионҳо низ шурӯъ мекунад ва рақобати аввал дар сафар бо дастаи Монако доир мешавад. ҳама мухлисонро бо ғалаба табрик мекунем ва аз омодагиҳои Барселона дар наворҳои баъдӣ ҳатман маълумоти васеътар пешкаш хоҳем кард. шумо бошад обуна шуда моро пайгир бошед. ба ҳамин тамом, то боздид дӯстон.